лабай. Ага, фаҳмидам. Занак бояд фавран равам ба шаҳри дигар. Хайр азизам, пас 3-4 рӯз бармегардам. о, мардак омадед? ин қадар зуд? ҳа, падару модаратон омаданд. аз роҳи дур хаста буданд. дар утоқи хобамон ҷой кардам. ман рафта хӯрок омода мекунам. шумо рафта бедоршон кунед. зинҳор пешакӣ ҳукм набароред ва сару сема нашавед.